Дӯстони, салом алейкум. 18 сентябри соли 2025 қарор дорем дар вилояти Суғд, дар як аз боғҳои хоҷагиҳои пешқадам. Ин хел боғ дар Тоҷикистон нест, аниқ нест. Ана ин хел боғ кардан дар кор. Ин зардолӣ, ки мебинед, зардоли 15 сола, 15 сола мебинед, 15 сола. Бинед буришашро, олу бори муридагӣ. Бинед, дарунаша ҳеҷ надорад, дарун холӣ. Мана, дарун холӣ. Барои чӣ холӣ? Барои ки офтоб бояд рояд. Офтоб ки даромад, сифати зардолу нағз мешавад. Мана, ина моҳи август буридан, дидед, моҳи август. Ҳоли мо намебурем, мемонем, бед бурин, чи чанор бурин, калон мешавад, чиқа бисёр бандад, нағз мегӯем. Не, мана, ҳосила анинода мегиранд. Ана инаша зимистон мебуранд, ҳамиқа мемонанд, ягон ваҷаб мемонанд ё ки намемонанд, камтар мемонанд, мебуранд. Мана, ҳаминоям мебуранд, то ин ки инҷа навдоҳои ҳосилте пайдо мешавад. Мана, инҷода зардолу мегиранд, мана, инҷода зардолу мегиранд, ани навдода. Лекин дохилаша дидед, моҳи август буридагӣ. Одамо мана мепурсанд, ки ҳа, буриш мумкин нест дар моҳи август. Чӣ хел мумкин нест? Мана, кундая бинед, чанд қадар кундая бинед, ғавсиша бинед. Мани дасти ман 20 сантиметр, як, ду, се, чор, панҷ, 80 сантиметр круговой шудагиай, 40 сантиметр диаметр. Мана, хеле боғ кардан дар кор. Боз обтиша бинед, обтиш ба нави қатрагӣ. Мана, об ба анамҷа гузаштагӣ аст, адами мечакад. Дорувориш ба оби қатрагӣ мебиёд аз система. Охлот бехар, селитры мочевины, хеле чизо наметед. Ин чӣ баку барои экологический. Ҳамдиёрон азиз, дидед, фақат пору медодам. Поруи мурғ аст, меҷа пари мурғ аст. Поруи чӣ? Гов. Гов ме сӯхтагиша, ҳа, кӯҳнаша. Фарқаш нест. Фарқаш нест. Свежишам дода шудгор мекунанд ми? Ҳозир пора унҷа мерезад, инҷа ба баъд ба чӣ ҷуфт мекунед ва ин навдоо мезанад? Техника ҳаст. Ҳамин техника ҳаст, ки ҳамун таги ҳавая Лихлик мекунанд. Ҳамдиёрон азиз, дидед, поруя дар инҷа мерехтааст. Техника доранд, трактор ба мобайн мераванду даст, гӯё ки даст дорад, хел ҳамхел даромада, таги ҳамина хокро мулоим карда, бо ҳамун пору аралаш карда, омехта карда меравад. Бибинед, ин миёна алаф дорад. Миёнаш алаф дорад. Барои ако инҷа алаф мешавад, ки нам истад да, нам инҷа ба истоданаш дар кор будааст. Мана, буришаша ман ҳайрон. Бинед, чӣ хел буридам. Ҳая, ёд гиред шумо, ҳамдиёрони азиз. Мана, бинед, кунда бинед, ғафсишу ва буришро бинед, чӣ хел буридагӣ. Дар Туркия ҳамин хел мебуранд. Ҳозир мепурсем. Додарҷон, чанд ба чанд шинондагӣ? 5 ба 4 шинондагӣ. Дидед, мана, ин хелин боғ ки дорад? Ҳеҷ ка надорад, ҳамин ҷо доранд. Дар Тоҷикистон боғҳои беҳтарин ана ҳамин. Зардолуи ино, зардолуи ино моҳи май мепазад, Силвер Код будааст, охири моҳи май мепазад, 30 сомон парадаст меравад. Парадаст мегуфтанд, парадаст не, парадаст. Раҳмати модари ман мегуфт парадаст. Дидед, чӣ хел боғ кардам. Инам ҳамин системаи обдиҳӣ, дидед, ина системаи обдиҳӣ анамин. Хай, дар ҳақиқат беҳтарин боғ, а, зардолу боғ. Дидед, зардолуа пур карда метавонанд ино. Барои чӣ? Навъи зардолуи беҳтарин шинондагӣ, нигоҳубини беҳтарин мекунад, сифати беҳтарин мекунад, нархи беҳтарин мефурӯшад. Мана, ин кирои меҳнат аст. Барои ин меҳнатро кироя кардану пул кардан, яъне чӣ дар кор? Мутахассиси нағз дар кор, пул дар кор, кор кардан, ки то ҳамин дараҷа боғҳо обод шаваду ин зардолу ба шумо пули нағз диҳад. Пули оддӣ не, пули нағз метаҳад. Чӣ гурӯҳ вай карда гӯям, пули бениҳоят нағз метиҳад ин зардолуҳо. Якташ 50 кило тиҳад, агар 20 сомонӣ равад, 1000 сомонӣ. Бо ҳезумаша гӯед, мана, ҳар сол ҳам қадар ҳезум бисёр метиҳад. Ман инҷа бо ҳезумаш ғалтидагӣ. Ҳамдорони азиз, мана. Оиди ин боғдорӣ агар ягон суханҳои неки гуфтанӣ бошед, гап занед. Дар паноҳи Худо бошед.